Nurulo Tashik Ego Ali. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар Абу-Даби турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки дар он варзигари бебохти тоҷик Нурулло Алиев бо варзигари хатарноки амрикоӣ Майк Дэвис вохӯрд. Дар ин навор мо абзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем. Ана дар давоми навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Пул ҳиҷома дар шаҳри Москва ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин доруҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред? худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Инак дӯстон, муҳориба дар вазни сабук яъне 70 килограмм баргузор гардид ва муҳорибаи сераунда буд ва биёед мебинем ки ин муҳориба чӣ гуна ва ба фоидаи кӣ ба анҷом расид. Якум раунд оғоз шуд ва Нурулло дарҳол текдаун гузаронида рақибро ба замин афтонид, лекин рақиб зуд ба по хеста тавонист ва Алиев ӯро дар назди сетка идора карда зарбазанӣ мекард. Дар мобайни раунд боз текдаун гузаронида рақибро ба замин афтонид ва мавқеи худро хуб мекард. Рақиб кӯшиш мекард ки ба по хезад, аммо Алиев ба ӯ иҷозат намедод. Ана дар охири раунд бошад аз боло истода ба рақиб зарбазанӣ мекард ва худро аз усулҳои хатарноки рақиб ҳимоя мекард. Ҳамин тариқ якум раундро Нурулло гирифт. дуюм раунд низ боз бо текдауни Нурулло оғоз шуд. ӯ рақибро афтонида ба болои ӯ баромада мавқеи худро хуб мекард, лекин рақиб дар замин хатарнок буд ва худро хуб ҳимоя мекард ва доимо бо усулҳои худ таҳдид мекард. дар мобайни раунд Нурулло граунд энд паунди худро ба кор даровад, лекин рақиб тоқат кард ва ба по хеста тавонист. каме дар стойка ҷангидан Нурулло боз рақибро ба замин афтонид ва дар замин бо идора ва зарбаҳои худ рақибро азоб медод. дар сонияҳои охири раунд рақиб ба по хез ва раунд ба анҷом расид. ҳамин тариқ дуюм раундро низ Нурулло гирифт. сеюм раунд дар стойка оғоз шуд ва рақиб зуд ба зарбазанӣ гузашт. баъди як дақиқа Нурулло боз текдаун гузаронида рақибро ба замин афтонид. дар он ҷо қадам ба қадам мавқеи худро хуб мекард ва ба рақиб зарба мезад. дар мобайни раунд рақиб ба по хез, аммо Нурулло боз ӯро ба замин афтонид ва аз боло истода зарба мезад. рақиб ки ҷуҷитсои хуб дошт дар замин худро хуб ҳимоя мекард ва дар сонияҳои охир ҳатто ба по хеста тавонист ва худаш ба боло баромад. аммо Нурулло дасти ӯро ба усул гирифт ва мутаассифона раунд ба анҷом расид. дар натиҷа Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 12-0 кард ва ғалабаҳои пайдарҳами худро дар UFC 4 то кард. мо Нурулло, даста ва ҳамаи шуморо табрик мегӯем. муҳорибаи пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.